با طلوع عطر ماه رمضان شکر خدای مهربان. ماه تسکین دل است، ماه صیام، گر ز دل باشد تراویح و قیام. ماه مهمانیست، مهمان خدا، شده ای دعوت به مهمانی بیا. بنشین بر سفره خانه خدا، نوش جان کن از مناجات و دعا. با طلوع عطر ماه رمضان شکر خدای مهربان. ماه تسکین دل است، ماه صیام، گر ز دل. ассалому алайкум дӯстон, хоҳарон ва модарони аҳли ислом. аввало ҳар яки шуморо хушомадед мегӯям ба канали ман ва моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи мо шумо муборак бошад ва бигузор худованд рӯзаҳову намозҳову дуоҳои моро ба даргоҳи худ қабул бигардонад. ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар канали ман обуна шавед, чунки дастгирии шумо пешравии канали ман мешавад. ҳозир боша ман рафта истам ба як ҷое ки хай пешакӣ намегӯм тона, ҳозир хитон мебинӣ. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинем ман омадам ба бозори ҳайвонот. инҷа барои чӣ омадам? Барои он ки чанд вақт шуд кӯдако аяҷон пишакчак гирем гуфта безор кардагиям. ин мӯчоя бинем дӯстони азиз, чӣ хушрӯ. ман беҳад анами аквариума мӯчоя беҳад дӯст медорам. дар хонам надорам, лекин дар оянда нақшам да ҳастак. ана да инҷа ана хел сагчои май да ча будиян. Ӯ тараф да сагои калонам будум, мо ва я видео накардам. анами сагчоя видео кардем камтар. агар ҳозир кӯдако мешудан медидан иноя ҳушон мерафт. ана пишакчоя бинем.
دوستانی عزیز، بهارم اومد، وقتی کشت کارم اومد алакай бузуруда ниҳолои дарахтҳо ёфтаю ҳар хеле рагиҳо ба фурӯш мондагианд. дӯстони азиз, ман алакай хона омадам. таҷа бошам алхуд кадистам тайёрӣ ба хӯроки шабона барои ужин. دوستانی عزیز، оши мо ҳам тайёр шуд. ҳозир оша ба табақҳо мекашем ва мешинем ужин мекунем. бо ҳамин видеои ма ба охир мерасад. ба шумо худоҳофизӣ мекунам. тансият хонобуд бошед то наварҳои оянда.